ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. топови ҷангвари UFC дар вазни ним сабук Гига Чикадзе баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Эдсон Барбоза эълон карда гуфт ки сазовор аст ки дар рейтинги вазни ним сабуки UFC дар ҷои сеюм бошад. ман ин ҳафта худро дар топ 5 вазни ним сабуки UFC дидан мехоҳам. ҳатто дар топ 3 мехоҳам дар топ 3 бошам, чунки дар он ҷо ҳаст шахсе ки тамоман ягон маротиба ҷангидагӣ нест аз он замоне ки ман дар UFC баромад мекунам. ман дар UFC аз 2 сол камтар баромад мекунам ва аллакай 7 муҳориба гузарондагиам. ин шахс боша аз ҳамон вақт ҳатто ягон маротиба баромад кардагӣ нест. барои чӣ ӯ дар рейтинг дар ҷои сеюм қарор дорад? ман бояд дар ҷои ӯ бошам. ман сазовори муҳорибаи унвоним, гуфтааст Чикадзе. ва дӯстон, Гига Яир Родригесро дар назар дошт. дар ҳақиқат дӯстон, Яир Родригес охирон муҳорибаи худро соли 2019 гузарондагиай. Гига Чикадзе боша соли 2019 аввалин муҳорибаи худро гузаронд ва аллакай дар ин муддат 7 муҳориба гузарондааст. айни замон Гига дар рейтинги вазни ним сабуки UFC дар ҷои 10 қарор дорад. аммо баъди ин ғалаба шояд ки ӯ ба топ 5 дарояд. чемпиони UFC дар вазни ним миёна Камаруддин Усман оиди муҳорибааш зидди довталаб Колби Ковингтон фикроша баён кард. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. бешубҳа Колби Ковингтон аз Хорхе Масвидал дида ҷангвари бақувваттар ва боистеъдодтар аст. ман фикр мекунам ки ӯ дар топ 20 ҷангварони ҳозираи UFC новобаста аз вазн дохил мешавад. ман ҳатто боварӣ дорам ки ӯ ба топ 25 беҳтарин ҷангвари ҷаҳон дар таърихи UFC дохил шуда метавонад. аммо ҳамчун инсон ӯ пасттарин одам аст. ин фикри ман аст, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунем ки реванши Камару Усман ва Колби Ковингтон рӯзи 7 ноябр дар турнири UFC 268 баргузор мегардад. ногуфта намонад ки дар якум муҳориба Усман Ковингтонро дар панҷум раунд бо тариқи нокаут шикаст дода буд. баъди ҳамон муҳориба Колби Ковингтон ҳамагӣ як муҳориба зидди Тайрон Вудли гузаронида ғалаба ба даст овард. Камару Усман боша 3 муҳориба гузаронд. 2 муҳориба зидди Хорхе Масвидал ва як муҳорибаи дигар зидди Гилберт Бёрнс ва дар ҳамааш ғалаба ба даст овардааст. акнун Ковингтон дар реванш қасд гирифтан мехоҳад. дӯстон, ба фикри шумо Ковингтон ин корро карда метавонад ё ин ки Усман боз ӯро шикаст медиҳад? метавонед фикротонро нависен. як хабари расман ва як хабари беҳтарин барои мухлисони муҳорибаҳои омехта, махсусан барои мухлисони тоҷик ва мухлисони Нурулло Алиев. чанд дақиқа пеш ташкилоти AMC Fight Night дар саҳифаҳои иҷтимоии худ ана ҳамин наворо гузошта чунин навиштанд. беҳтарин хабар барои мухлисони муҳорибаҳои омехта. Нурулло Алиев дар шартномаи муҳорибаи деринтизор бо Кирилл Крюков имзо монд. муҳориба рӯзи 17 сентябр дар турнири якҷояи AMC Fight Night ва Eagle FC ба ёдбуди Абдулманап Нурмагомедов баргузор мегардад, навишта шудааст. ва дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмидем, ҳам Нурулло Алиев ва ҳам Кирилл Крюков дар шартномаи ин муҳориба имзо монданд ва акнун муҳорибаи онҳоро интизор мешавем ва мебинем ки беҳтарини онҳо кист. мо ба Нурулло Алиев омодагии хуби беосеб ва албатта ки ғалабаи дурахшон орзумандем. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман фикри ақидотона нависен. дар канал обуна шавен то бозид хунободу сарбаланд бошен.